салом аз Тоҷикистон, салом аз ғозиён ва тамоми ҷаҳон, ҷаҳони футбол, ки мо давоми ин лаҳзаҳо мухлисӣ мекардем барои ҳар як гол 1 километри медавидем. мо одат дорем баъди футбол оши ҳарифона мекунам. бивед тимҳои Испанияю Аргентинаи даъват мекунем. як чайхону биёну, якта ош. ҳамин гӯйтон билета гирену биён. хеле мегӯям дӯст ояд гарм бар оғӯи шир расми хуби тоҷиконро гум накун. албатта пагоҳаш деви гурӯҳӣ дар хуҷанд дар соҳили дарёи Синд.